ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса созаи хубен. Ирӯз 4 сентябри соли 2023 беҳтарин мошини барои шумо тамошо кунед. маъқул мешавад шумода бовар дорам. ваз приора дар ҳами экран дидесен чӣ хел ҳолат шай. ҳамира дорем. Mercedes Benz, Toyota Fielder қабул кардем, BMW 5, Hyundai, Daewoo Nexi, Opel Astra H, Astra F, Opel Caravan, Opel Vectra A, Vectra B ва Vectra C ва дигар мошина барои шумоай. Nissan бовар дорам маъқултон мешавад. рӯи хотири меҳнатҳои мо ҳамон лайкҳои бепула моненох чанқа метонен. ба канал подписатсия кунен. Подписатсия вақте ки мо навор кардем хабар шумода меравад. бача азиз, хона ва замини, квартира ва техника аппаратҳо дошта бошен, дар ин ватсап мо равонаш кунен. иншоалло рекламаш мекунем, шумода фурӯхта метавем. бача азиз, чанд хари метавонен комментария кунен. ҳар як одам 10 та 15 та комментария куна, беҳтарин кор мешавад, навор паҳн мешавад. бача азиз, нависен кадом мошини лозима, ҳамонро ба навор мегирем. мегзарем ба мошинбозори худмон. якум мошини фурӯши ирӯза дӯстон азиз, Opel Astra F дар ноҳияи Фархор бо нархи 30,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. солаш 1995. ватсапаш дар экрани шумо нигоҳ кунед. балонош нав, чашкаош нав, губкават кардагиай, газ бензин кор мекунад. расходаш дар 10 литр 104 километр метавонӣ барай. хушрӯ мегарда. салон тоза, пусидагӣ, задагӣ, варид кардагӣ надора. объем мотори 1.6 простой, солаш 95. просто заролем сумдохкор мепӯшем. документаш то 23 январи соли 2023 ҳастай. хадавои нав мегири, фақат ҳай мекунӣ, мегарди. ҳам бардора сумдохкор. бача азиз, беҳуда зангиш назанен. мошин фурӯшода беҳуда нороҳат накунед. касе ки мехара зангиш занед. бача азиз, дигар мошини фурӯши ирӯза, Opel Astra F боз як дона, солаш 1999, дар душанбе бо нархи 45,000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини газ дар кузофи седан. объем моториш 1.6 литр, пробегаш 12,000. коробка передачи механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон расходи зиёдӣ намекунӣ. харидори конкретн биёбин мега гарантиш қатъиай. мо ҳам мардакем, ягон сум муомила мекунем. срочна сум дар корай. моториш ранги соат кор мекунад. документ надора. мошин ҳолаташ хубай, беҳуда занг назанед. дӯстон азиз, марамат кунед, хитон бо занг задан маълумоташа аз соҳибаш бигиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ, Opel Astra H. касоне ки дар комментария хоҳиш кардем ки Astra H-ро зиёдтар ба навор гирем. солаш 2007 дар ҳисори бостонӣ. хоб нархаш 63,000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини холӣ, газ задагӣ нест, дизел задагӣ нест. дар кузофи хэтчбек. объем моториш 1.6 литр простой, пробегаш 1234 километр. коробка передачи механика. мошин вагонай. харидори конкретни занг зана мега. мо ҳам бо ягон сум иншоалло муомила мекунем, беҳуда занг назанем. 4 балони 100%. дохили салони мошин тозаи фасони хушрӯй, краска радоихачай. мошин расходи лишни надора. касе мехара пушаймон намешавад. ҳамин хел састаянда мефурӯшемаш. касе мехара ба номаш документ карда метем. мегзарем ба 4 мошини фурӯшӣ, Opel-ро зиёдтар ба навор гирифтем, чунки комментарро мехонем. 60% мардуми тоҷики хидмон хушбаҳолшон ки Opel суроғ мекунанд, барои ҳамун зиёдтар мемонем. бача азиз, дар душанбе бо нархи 32,000 сомонӣ. солаш 1997. Opel Vectra B. сӯзишвориш бензин газ дар кузофи седан. объем моториш 1.6 литр, коробка передачи механика. Opel Vectra B солаш 1997. газ бензин хушрӯ кор мекунад. ҳуҷҷаташ 1 солаи. моториш 1.6 литр, яъне ки 1.6 простой. 4 балони нав. мошин дорои ҳолати беҳтарин. документ дора. касе мехара марамат кунед, дар ҳамин рақамош занг занед, боз муомила ҳам мекунем. ягон сумша иншоалло мегардем. мегам мақсад. мегзарем ба панҷум эълони ирӯза, Opel Vectra A солаш 1995 дар вахш қарор дорад. бо нархи 26,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳолатша нигоҳ кунед, чӣ хел мошини хушрӯи фасони тозай. хидм да Opel беҳад маъқул. сум надорам бахарам.
сӯзишвориш бензин газ дар кузови седан, объем моториш 1.6 литр, пробегаш мошин хеле гаштагӣ будай, 556 000 километр гаштай. коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бачаи азиз, ҳолати мошина десен чӣ хелай, ҳамин статсиян мепӯша. ба ҳама шумо 5 сония вақт барои лайк монда ва подписка кардан дар канали мо. хоб хулоса ҳолати мошин хубай, ҳамин хел статсиян мефурӯшем, касе мехара ба ягон сум мегзарем. мошини фурӯшии шашум бачаи азиз, Opel Vectra C, солаш 2003 сол дар хуҷанди бостонӣ бо нархи 40 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензин плюс газ. ҳолати мошин хубай, статсияниш просто тенҷибада мега 40 000 сомон мегири мерай, болои капота мепартои, мошина нарх намо мекунӣ, маъқул шава мегири миёй. хоб, объем мотораш 2 литр, коробка передачи автоматикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дарони мошин тозаи хушрой бачаи азиз, ягон ҷои задагӣ, пусидагӣ надорад. хароштагӣ ҳам нестай, касе мехара пушаймон намешавад. 40 000 дар хуҷанд. солаш 2003 солай, касе мехара бо ягон сум иншоалло муомила ҳам мекунем. хатон занг занен, муомила кунен, рафта мошина харидорӣ кунен. каравани фурӯшӣ қабул кардем. Opel Astra F, солаш 1994 дар ваҳдат бо нархи 27 000 сомонӣ, сӯзишвориш бензин газ. ҳолати мошин хубай, объем моториш 1.8 литр, пробегаш 2642 километр, коробка передачи механика. салом алейкум, срочно сум дар курай, амира қайд кардан буда. мошин моториш 100%, коробкаш 100%, аккумулятор нав, баллонош 80%, документ 5 моҳи дига ҳастай. хадавои 100% газ бензин ҳардуш кор мекуна, фақат мешини ҳай мекунӣ. дӯстони азиз, фикрота дар комментар нависен. аз кадом мошино зиёдтар ба навор гирем, мо ҳамонро барои шумо пешниҳод мекунем, чунки моро шумо тамошо мекунед, шумо дастгирӣ мекунед. кадом мошино лозим боша ҳамонро бинависен, мо барои шумо ҳамонро пешниҳод мекунем. бачаҳо, мошини навбатӣ Toyota Fielder ки хостен, мо барои шумо мондем. солаш 2007 дар душанбе бо нархи 78 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензин дар кузови универсални, хай свеча ден чӣ хеле фасони хушрой. объем моториш 1.8 литр. мошини камрасходай, задагӣ пусидагӣ надора. мошин как вагонай, коробка передачи боша автоматикай. Fielder соли 2007, ҳуҷҷат тонировка солона дора. моториш 1.8, баллоно нав, аккумулятор нав, мотор, коробка, хадавои 100%. хоб, беҳад мошин тоза мега, ягон ҷо задагӣ надора, нозадай муомила ҳам дора. хоб, касоне ки хоҳиши харидори Mercedes Benz V201 дорен, солаш 1989 дар душанбе бо нархи 33 000 сомонӣ, барои муроҷиат кардан рақамоша мемонем. хоб, рақамош 20 37 2 2 хатон занг занен, бо муомила кунен. дар душанбе сӯзишвориш гази бензин ҳардуш кор мекуна, дар кузови седан. моториш 2 литр, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дар электропакет, 4 баллони нав, аккумулятор акоми нав задагием, мотор сечкай, объемаш 2, гази евро 4, калид рибка, коробка сечкай гуфтан, салон тоза, задагӣ пусидагӣ надора, краска радной хичай, каси мехара бо муомила дора. ҳамин навораи мо шумо да маъқул боша. бачаҳо, бародари азиз, касоне ки моро тамошо мекунен, дар комментария нависен, бигӯен ки бародар навори шумо мода маъқулай, ё ки маъқул набоша, нависен ки бародар маъқул нест. мо фаҳмем ки то чӣ андоза навораи мо шумода маъқул ҳаст ё нест. BMW 5 қабул кардем, солаш 2011 дар душанбе бо нархи 152 000 сомонӣ. дар кузови седан, моториш 3.5 литр, коробкаш автоматика. модели ами мошин BMW 5 FD 535i Европа ҳай. хоб, камера дора, 360 градус гириш камера дора. мотор 3.5, бензин, солаш 2011, ҳолатиш хубай. растамошка, тонировка солона дора хулоса.
ماشینی که شما میخواهید ما برای شما میمونیم دیو نکسی با نرخ ارزان. هستای نفرایی که زیادتر خواهش میکنن نکسی را زیادتر بنوار گیریم. سالش 1994 با نرخ 15000 سومانی. شوش بنزین گاز در کوزو سدان ابیو موتورش 1.6 لیتری پرستوی. коробка передач механика 4 балони 80%. ماشین خوبه. краска нав кадесте мега иншоалло як ҳафтада тайёр мешава. каси мехара залогша мета. баъд як ҳафта мошина мегира мерава. ина маромад ам хеле вариант барои шумо. касоне ки аз тикток инстаграм тамошо мекунед мора ҳамин наворо праш мондаги бачо тароин тамошо кунед. беҳтарин мошин дар ютубе. 16-17 мошин барои шумо. беҳтарин мошин дар асри 21 ваз приора соли 2015. понли мошина хаммондаган замин ахроҷда мегарди бача. бо нархи 60000 сомонӣ соли 2015 дарони мошин тозаи хушу фасон кардаган ҳама тарафа. ягон камдилиш неёфти мега мошина бепул бигира. хоб ابیو موتور 1.7 لیتر پرابگش 5000 коробка передач механика. бародарое ки мошин харид мега мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. ягон камдилиш надора. калонкои мошин беҳтарини бадай мега зури бад мехона. хулоса 1 сола танировка дора. кондитсионер дора. ҳама тарафа қонуқоида маълумоти муфассал мега тавассути телефона. Nissan Sefiro qabul kardem solش 1998 дар душанбе бо нархи 32000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ дар кузуфи седан. моторш 2.0 литр. пробегаш 111000 километр. коробкаш автоматикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ 1 сола документ дора. дӯстон азиз ами мо мехонем барои шумо оиди ами мошин маълумотоша ҳаминора мо дар равон мекунанд. мо ай пеши худмон намехонем бача азиз. вақте ки маълумоти кам додем хитон занг занен оиди мошино маълумотоша аз соҳибошон бигирен. бисёриш хоҳиш мекунанд ки ами мисол касое ки намехаранд занг назананд. илтимос мекунанд ки бисёр баъд занг мезанен. аз ҳама шумо хоҳиш кардам бардорае ки мошинфурӯш ҳастанд нороҳатшо накунед. касе ки мехарад конкретни занг занед. аз номи канали мо арзон ҳам мешавад. хундай қабул кардем баҳри шумо. хундай санта фи солш 2001 рақамош 2.0 98 1.8 1.0. беҳтарин мошин гуфтанд. дар ҳисор бо нархи 45000 сомонӣ. сӯзишвориш дизел. хоб абиё моторш 2 литр. коробкаш автоматика. номрош беҳад маъқул шид 1.8 дора. коробкаш автоматика срочно бадай мега. мошина бояд срочно фурӯшем. коробкаш автоматика. объёмаш 2 литр. турбо дизел. нав мотор каде мега ходовоиш тенҷи бадай. касе ки мехара ай пеш омада бина мега ҳолати мошин хубай маъқулш мешава. ҳуҷҷатҳо то декабри соли 2023 ҳастай. вариантҳои алишӣ дора. мисол хитон интихоб кунед. кадоме ки мошини қимат дошта боша агар пешниҳод кина ягон сум метем. кадоме ки мошини арзон дошта боша агар бо ягон сумон битан ам мошина метемша мега. рӯи экран да мошин нав дестем бачаҳои азиз. илтимос бардорона ҳамҷа дуроен. канали навай подписатсия кунен. дастгирӣ кунен. боқӣ дар амони худо бошен. хитона эҳтиёт кунед то набораи баъд.